ассалому алайкум ҳамсаҳони азиз. Чӣ гуна ки хиштаҳоро аймаро гардонда, ҳамаи мусалмоное ки дар ами сайтиро тамошо мекунанд, ҳамаашро аймаро гардондагиан. Ягон касшон намехоҳанд ки маро дастгирӣ кунанд. ҳеҷ гап не, қиёмат давом мехӯрем дар он ҷо ки ман ба ҳамаи шумо муроҷиат кардам. ҳеҷ кас шумо намехоҳад ки маро дастгирӣ кунед. ҳозир ман дар як ҳолате ҳастам ки соҳиби хонамон то охири моҳа феврал гуфтагиан, як рӯз пас 1 феврал меша. Пага 1 феврал, ирӯз 31 ё ирӯз якшанбе, шанбеи 31, рӯзи якшанбе 1 меша. 1 феврал, як моҳи охири феврал мо иҷоза дода ки ё бен ҷои зистона бироен мо хонаро мефурӯшем. Як моҳ моро пеши хабар дода, лекин квартираҳо қиматанда иҷа. Мо хонаи чӣ мегӯянд то 15 000 наёфтаистем, маласе мека нест, тамоман нест. Як дадина тоҷикҳо пешниҳод кардан, дуре ҳаст ки кӯдак мактаб омаданаш қин мешавад. Ба мошин ки намо ним соат рафтем расидем. Мошин қати омадан тоҷик бо ҳамсараш моро бурд. Хона ёфтем, дуре, кӯдак да намеша. Кӯдак мактаб меяд, якум смена мехонад. хоб ин яктадемш ки хонае ки бо 15 000 болост то 30 000, 35 000 як комната дар ин ҷои мо ҳаста. Ман надорам суме ки ман оро чӣ кунам, иҷора гирам. Лекин ҳеҷ кас ба доди ман намераса, ҳеҷ кас. На хешо менадестен ки ҷияно омадеста мара киштанӣ. Хешоем ки дар Россиян бетарафан, хешо дар Россия хеш дорам. Бетарафан, на зидан, на чӣ мегӯянд тарафдоран, бетараф. Акн дар ютуб ман видео кардам, ҳеҷ кас ҷавоб надод ки ба ман ёрдам кунен. Рақамҳои телефонтонро гузорен дар комментарие ки ман ба шумо навистам, рақами телефонро ки ман дастгирӣ кунен. Ҳеҷ кас ба доди касе намераса. Иқадар асри бераҳми беинсофӣ шудагия. Ина ман як моҳ мондагия, феврал тамом. Бина тарафи тоҷик гуфтам ки хай ки наёфтем дамерем мачида, да мачид хоб мерем. Имоми мачид ба доди мо намераса. Мо 6 сол шудаем инҷаем. Ягон бор имом моро ёрдам кардаги нест. Чанд боре барои прописка муроҷиат кардагиам барои квартира. Фақат гуфтагия ки наметавонам, агар ман метавонистам на хеши худамон омадагия прописка кофтосем, мо худамон квартира кофтосем. ҷавоби имоманам хеле ядоим ба ман. Масҷидро мара имом ҷо мекунад, не мега ё ҷота брав. Ман чӣ хел ҷавоб биём бурам ки сум за дастам кифоя кофӣ надорам, суми кофӣ, хона қимат, ҳамин хел ватан рафтан ҷиян ба мо маҳрум кард ки ватан барем дар ватан зиндагӣ кунем. Бо шогирдои ватан будагӣ мисол мара билет мехаридан ки ватан барам, наметавонам ватан рафта. Ай Тоҷикистон ҳозир ман дар ягон шогирдам сум роӣ карда наметавона, барое ки рақамҳои дига кардаги ҳама рақамҳои шогирдам ай ватсап паридан рафтан, ягон кас ватсапош неста. Пеш аз он ки ҷиян ман хел кард, ман шогирдам қати масъала карда будам, гуфтам ки малиё мо билета мехарем биён Тоҷикистон. Лекин ҳозир рақамҳошон нест шогирдам одама. Ҳамааш парид ватсап. Телефонам ки рақаме ки дига кардам ватсап ҳамаш нест шуд. Инам хеле ман дод занам, гиря кунам, нола кунам, ман гиря нола намекунам. Ман нола намекунам, ки ба шумо муроҷиат мекунам ба сухани хуб ки ман хеле воқеа чӣ ҳастам, шароите ки хел феврал охирон моҳе ки мо дар квартира менишинем. Баъд аз он дар масҷид мо барем, имомро ёрдам намекунанд. Гуфтем шумо да якумш дуюмш ки суми 30 000 зиёд ман надорам ки хона иҷора гирам. барои кор накардестам, кор наёфтестам. Ҳеҷ кас марам барои кор дар ин ҷо қабул намекунад. Барои надоштани шаҳрвандӣ мегам аввал шаҳрвандои худмонро корда қабул мекунем, баъд шуморо барои медисина. Падработка ҳеҷ кас мара гуфтестам намеём падработкам. ин худованд шояд ки мусалмони шуморо имтиҳон кардеста ки мара ёрдам кунед. бале, аллоҳ таоло имтиҳон мекунад бандаоша ки як кас ҳамаи душворӣ дастгириш кунед. Ман гиря намекунам. Ман ҳеҷ вақт гиря кардаги нестам, ҳеҷ кас ҳамаи зора кардаги нестам. Ман доим дар ҳаётам қарз кашидагим. Лекин ҳозир ман гуфтестам ки шумо ба хотири худованд, агар ба хотири меҳнате ки ман кардестам, видео барои ҳамин мара ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. барои ки ман ютуб ягон тин, ягон копейка намегирам. ютуб мегирифтам, ба шумо хел ман муроҷиат намекардам. бале, дар ҳолати вазбин ҳастам. гуфти точка байни маргу байни ҳаёт аст. марг ки ҷиян куштанӣ, ҳаёт ки хонамон ина як моҳ муҳлат додагӣ то охири феврал. То охири феврал бояд ки мо хона ёфта бояд тайёр карда бошем. дар территорияи мактабон ки квартира ай 35 то 40 гуфтестан. 30 тарам дидам дар интернет ҳаст, то 30 тара меёвем. бу комиссия дора. 30 боша комиссияш 15 та, залогаш 5 000. ҳамагӣ яъне ки дар аввал мо 35, 45, 50 та дастам бояд боша ки якум моҳ дороем, баъд моҳи дигараш ба ситая месупорем. хеле моҳи дуюмаш баъд бигем залог вайш айбан меравад, мисол 15 ва 25
5 залог 15 комиссия 20 та мера ба 30 мемонад. барои ҳамин ман ба шумо муроҷиат кардам. ба ки дига муроҷиат кунам? ба ягон миллати дига кунам, яъне ки тоҷикоро муроҷиат накардем дига муроҷиат. Ман ба чеченисо ба ҷо муроҷиат кунам, ёрдам мекунад. Дига ман намехоҳам обрӯи тоҷикоро дар пешвои паст кунам. барои як зани тоҷика дар ғарбӣ дастгирӣ кунед. мара ҷияни хеле мекард, ватан мерафтам, Тоҷикистон зиндагиам мебурдам. Lekin шумо дидестед ки ҷияни ман чӣ кардестед? дар роҳ омадестед, холаша чӣ мегӯянд аз байн бурдан. шумо аз ҳолати мо бохабар ҳастед. барои дастгирӣ кунед, лайк кунед, поделиться кунед ба одамон, бифристед видеоро илтимос, подписаться кунед. илтимос маро дастгирӣ кунед. худо на шумо розӣ бошад. ман гирья намекунам, нола намекунам, зора намекунам ки маро ёрдам кунед. дастгирӣ кунед, яъне ки ҳаққи кори меҳнате ки ман дар видео вақт сарф мекунам, қувват сарф мекунам, менависам, бо мехӯрам ки қувват бигирам барои шумо дига гап задан хаста и барои шумо видео мекунам. хоб лайк, подписаться ва поделиться. Кунед, миннатдорам аз шумо.